дар китобхонаи вилоятии бачагонаи ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ озмуни китобдори беҳтарини соли 2026 доир гардид, ки дар он намояндагони ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят, китобдорони китобхонаҳои бачагона, ғолибони даври шаҳриву ноҳиявиро ба ҳам гирд овард. ин озмуни вилоятӣ бо мақсади равнақи самти китобдорию китобшиносӣ, баланд бардоштани малакаи касбии мутахассисони соҳа, беҳбудӣ бахшидан ба сифати самаранокии хизматрасонии китобию иттилоотӣ, ташкилу баргузории чорабиниҳои оммавии замонавӣ ва ҷанбасти фаъолияти кори китобхонаҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят дар соли 2026 баргузор карда шуд. тавре ки иттилоъ дода шуд, мақсади асосии озмун баланд бардоштани мақоми китоб, самаранокӣ ва сифати кори китобдор ва китобхона дар ҷомеа, ташвиқ ва тарғиби соҳаи китобдорӣ, муайян ва муаррифӣ намудани фаъолияти босамар дар байни китобхонаҳо ва кормандони онҳо, ҳавасмандгардонии китобдорону китобхонаҳо ва ташвиқу тарғиби мутолиаи китоб байни сокинони вилоят мебошад. ҳадафи асосии баргузор намудани озмуни китобдори беҳтарини сол баланд бардоштани касбияти китобдорон, сайқал додани малака, маҳорат ва дониши онҳо роҳандозӣ шуда истодааст. Бахшидан ба 35-солагии истиқлоли Давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин 50-солагии Китобхонаи вилоятии бачагонӣ ба номи устод Аминҷон Шукӯҳӣ. имрӯз иштирокдорон аз рӯи 4 шарти озмун қурбаозмоӣ мекунанд ва бевосита аз 13 шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳузур доранд. ҷараёни баргузории озмуни вилоятии китобдори беҳтарини соли 2026 аён сохт, ки ҳамаи иштирокчиён бо тайёрии хуб пеши аъзои ҳакамон ба шартҳои пешниҳодшуда ҷавобҳои қонеъкунанда ва қобилияти зеҳнии худро намоиш доданд. бо назардошти талаботи озмун, беҳтаринҳо муайян шуда, шоҳҷоизаро китобдори китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент Марҷона Мусеева ба даст овард. ҳамчунин ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм муайян гардида, ба ҳамаи онҳо тӯҳфаҳо ва сипосномаҳо супорида шуд.